Криштиану Роналду яке аз беҳтарин бозингарон дар таърихи футбол ба ҳисоб меравад. ба боварӣ гуфтам метавонем ки агар ӯ бемақсад амал мекард ин гуна муваффақ намешуд. бале, Роналду барои ба қуллаҳои баланд расидан пеши худ ҳадаф гузошта буд ва дилхоҳ мухлиси футбол оиди режими сахти ӯ огаҳӣ дорад. аммо оё шумо оиди нақшаҳои бузурги ӯ дар ҳаёташ хабар доред? бозингари португалӣ дарк карда истодааст ки қадам ба қадам корномаи ӯ дар сатҳи баланд ба поён расида истодааст. вале ӯ аз ин чиз зиқ несту аллакай барои насли оянда мероси хубе гузоштааст. шумо дар ҳайрат мемонед. барои дастгирии лайкро зер карданатон кофӣ аст. мо бошад шурӯъ мекунем. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. на ҳама топ-дастаҳо мавсимро бобарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. нияти Роналду баъд аз хотима додани карьераш чӣ мебошад? яке аз беҳтарин бозингарони ҳама давру замон хонаи зебои дар Куэнте да Марина, Ривераи Португалия сохта истодааст. қаблан Роналду харҷи сохтмонро ҳамагӣ $10 миллион нақша карда буд, вале баъдан маълум шуд ки хона бо маблағи $17 миллион сохта мешавад. дар бораи нархи хонаи Роналду хабарҳо ҳам ба нашр баромада буданд. ҳамчунин манбаъ ишора кардааст ки Роналду хостааст хонае бо шароити олие созад ки роҳат хурсандӣ ба оилааш бахшад. ба нақшаи асосии хона баъзе тағйиротҳо дароварданд. нархи хона бо сабаби баланд шудани нархи маҳсулот боло хестааст. мушкиле ки на танҳо дар Португалия дида мешавад. хай биёед бинем ки хона чӣ хел асту характеристикаш чӣ гуна мебошад. биёед наздиктар анализ кунем. масоҳати хона зиёда аз 3000 метри мураббаъ мебошад ва дар замини 1 гектара сохта мешавад. дохили хона таваққуфгоҳ барои 20 мошин, 2 ҳавзи шиноварӣ, як тамрингоҳ дар беруну яке дигар дар дохили бино ва ҳамчунин корти теннисро доро мебошад. муҳлати ба истифода додани хона бошад тобистони соли 2023 ба ҳисоб меравад. Роналду шахсан вақте ки ба ватанаш меравад ба рафти таъмир аҳамияти хоса медиҳад. ҳатто маҳсулоти сохмониро худаш интихоб мекунад. аз сангҳои қиматбаҳои итолиёвӣ сар карда то навъи баланди тилло. системаи беҳтарини гармидиҳӣ ва дизайни хуби роҳатбахш. Роналду дизайни хонаро бо маслиҳати ҳамсараш Ҷорҷиния ва рафиқи оилааш Хал Лабридо тарҳрезӣ кардааст. чӣ хеле мебинед ҳама чиз ба хубӣ ҳисоб-китоб карда шудааст ва одамони муҳим дар ҳаёташ барояш кӯмак мекунанд. шиёри Роналду ҳам ҳамин гуна аст. ҳама чиз бояд бо нақша амалӣ шавад. одамон ҳар гуна идея оиди чӣ гуна инсон будани Роналду пешниҳод мекунанд. тарс аз мурдан ягона тарси калони Роналду ба ҳисоб меравад. ягона чизе ки маро ба тарс меорад ин дар ҷавонӣ аз олам чашм пӯшидан мебошад. ман намехоҳам ин рӯз ба сарам ояд. орзу мекунам ҳадди ақал 80 ё 90 сол умр бинам. ин суханони Роналду дар як мусоҳибааш мебошад. новобаста аз вазъи корномааш Роналду вазифаҳои худро хуб медонад. ҳамлагари бо маҳорати Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Португалия аллакай $500 миллион барои ҳар ҳолати ногаҳонӣ ба оилааш боқӣ гузоштааст. соли 2019 Роналду ба Лиссабон барои вохӯрии муҳиме рафта буд. вохӯрӣ дар меҳмонхонаи шахсияш пастан аз CR7 баргузор шуд. якчанд адвокатҳо низ онҷо ҳузур доштанд. тибқи иттилои расонаҳои испании Роналду ҳамсари худро ҳамчун меросгир ба қайд гирифтааст. Ҷорҷиния Родригес ягона одам гардид ки то ин ҳад Роналду ба ӯ боварӣ кардааст. дар он вохӯрӣ модари Роналду ҳам иштирок варзида ҳамчун шоҳид назорат мекард. хулосаи Роналду ҳамин шуд ки баъди ягон ҳодисаи нохуш рух додан ҳамаи дороияш ба ду зани ба ӯ наздик равона карда шавад. ана баъди ин қарор нобоварии модари Роналду ба ҳамсараш зиёд гаштааст. ҳатто муносибати сард байни ин ду бону дида мешавад. ҳайратовараш ин ки Роналду ягон чизе ба фарзандонаш боқӣ нагузоштааст. вале бояд қайд кунем ки ӯ дилхоҳ вақт метавонад қарорашро иваз кунад, чун фарзандонаш ҳоло хурдсол ҳастанд. орзуи калони дигари Роналду ки дар пайи амалишавиаш аст ин актёр шудан мебошад. ман мехоҳам аз таҷрибае ки зиндагӣ бароям дод дарси хубе гирам ва баъдан ҳунарамро дар актёрӣ дар филме бисанҷам.
ин суханони Роналду ба Goal.com мебошад. Чаро ки не? Бо ҳама талошаш Роналду ба осонӣ метавонад ба ситораи Ҳолливуд табдил ёбад. Ҳамчунин бояд қайд кунем ки Роналду дорои якчанд бизнеси шахсияш аст. Бренди CR7, бизнеси меҳмонхонаҳо ва чанд чизи дигар. Оиди бизнесҳои Роналду ҳам шояд ягон навори омода созем. Розӣ бошед, лайкро зер кунед. Агар зиёда аз 1000 лайк шавад, пас мо хоҳиши мухлисонро чаро иҷро накунем? Дӯстон, шумо оиди ояндаи Роналду баъди футболбозӣ чӣ фикр доред? Ҳама фикру андешаатонро дар комментария нависед ва албатта обуна шуданро фаромӯш насозед. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.